Ассалом духтарако, созои нағзен саломатиё. Хубай Гулбарг магазини навк шудагай. Хостум шумода нишонтим Гулбарг ама мешнаса ҷои Замирада буд. Ина марамат ҳози магазини навк шудагай. Ҳам қабуракои хушру дора. Духтаро доставка ҳаста. Ина чӣ намуд киртае ки мебинен 120 сомонай. Беҳад хушру. Суроғаш ҳози мефаҳмонам духтарако. Агар нафаҳмиден рақамош ҳаст дар рӯи экран муроҷиат кунен, доставкатон мекунан ё ки суроғара мефаҳмонанд. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, сеюм дарвоза духтарако, рядои нав шашум ряд. Мана 20-21 контейнер. Хулоса, дӯстони азиз, ина биёен аз наздик бинен, нигоҳ кунен, ҳам болопӯш, ҳам дувойка, ҳам курта чизе дора, ҳамаша 120 сомон кадагай бовар мекунен. Духтарако нигоҳ кунен, куртаву румолои фасон омадай, курта румолай беҳад хушру, марҳамат ина каседа дар курай, магазини нави Гулбаргда, материалакш аҷоибот белмандояй, бинен чӣ хушручай, шута мепӯшен, нархш бошад 120 сомон. Ира бинен чӣ хушруай, ҳам расветкошон, ҳам моделш, ина ҳамаги 120 сомон. Каседа дар курай духтаро рақамашон ҳаст, нависен доставкатон мекунан. Ё ки биёен бозори Корвон, тарафи Пажарка, сеюм дарвоза, рядои нав, шашум ряд мешава, 21-му 20-м анами нуқтаи савдо. Мана кадом намуча мегирен 120 сомон. Бинен чӣ хушручае, и 6 фасона, и 6 фасон. Размеру чӣ хела? Размеру стандартан то 58-60 мешава. Ина диден размерушон стандартай то 60 пуша размеру дуруст мегиран. Хулоса ма рақамашон мемонам, бо барои маълумоти бештар хичонкати ҳам суҳбат шавем. Ира бинен духтарако, чашми Зулайхо омадай дар Белмандо. Паплинаки Белмандо катяй ҳам хохушру. Ози ма дига цветоша нишонтон метим. Марамат Гулбарг магазини навк шудагай, нигоҳ кунен чӣ фасон. Ҳамқа куртои фасон овардай арзон. 120 сомон. Марамат кадомиш дар курай. Ина инҷа магазиниш ҳамаш 120 сомони ая. Борош 120 сомони. Доставка дар кортон боша. Бинависен доставкатон мекунан. Леки агар омадани бошен биёен. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, сеюм дарвоза, шашум қатор рядои нав меган инҷара духтаро. Мана нигоҳ кунен 21-му 21 нуқтаи савдо. Ина диден азами чашми Зулайхо чандта расветкаш ҳастай, ҳам сангошон хушрувай, ҳам моделш беҳтарин. Ваёш чӣ хелай размерош? Размераш ҳамаш ҳастай. То 58 размер будай. Диден духтаро, успет кунен биёен. Ва духтаро и Гулбарга бинен чӣ хеле курта овардай, аҷоиб хушрӯе, ҳам духтуш, ҳам материалаш беҳад фасонакай. Размерош чӣ хелай нура? Диден айчилаш то 58 размер ҳастай, 120 сомоне. Ина марҳамат беҳад хушру. То 58 размеротона меёбен. Паплинаш белмандояй, ина санг чадор пешакош украшения кадаги, остинакоша бинен резинка дора, беҳад хушру. Хулас доставка ҳастай 120 сомон. Успет кунен расветкош беҳтарин расветкояй, размероям чӣ хеле дестен, ҳамаи размеро ҳастай. Успет кунен биёен магазина навк шудагай Гулбарг, аксияи грандиозне, ҳам доставка дора, ҳам мисол борои новинкаи фасон. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, сеюм дарвоза, рядои нав, шашум ряд, 21-му 20-м нуқтаи савдо. Марамат биёен. Агар суроғара наёфте рақамош ҳаст, нависен бо ё занг занен мефаҳмонанд. Қай хушрӯай духтаро нигоҳ кунен, итальянка куртаи духтагӣ тай ёрак, я намуд фасон расветкошам ҳастай. Ина магазини навда омадай, нархш 120 сомон бовар мекунен. Беҳад хушрӯай маъқултон мешавад духтаро. Заказ кунен, ҳатман доставкатон мекунан ё ки биёен. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, сеюм дарвоза, шашум қатор рядои навай иҷа 21-у 20-м нуқтаи савдо. Ина рақамашо навистагай. Хулоса нигоҳ кунен расветкошам хушру, материалшам аҷоибот. Иваиш чӣ хелай размерош? 48 то 58 размер будай духтаро. Ина ба ҳазур размеротона меёбен.
ира бинен духтарако киртои паплини доинг беҳад хушрӯ балшмеркаян то 60 размер меёбен. бисёриҳо размерҳои калон мепурсанд. ина марҳамат гулбарг размерҳои беҳад хушрӯ вардагай духта бинем чӣ фасонакай доингахтон медонен чӣ хеле паплинай шушта шута мепушен ҳичи намешава. ина марҳамат нархш бошад 120 сомон. ами чизе мебинен магазини навда ҳамаш 120 сомони двойка гирифтаниян кирта гирифтаниян духтаро ҳамаш 120 сомони. доставкаям доранд. медонам ки бисёриҳо имконияти омадан надоранд. марҳамат муроҷиат кунед доставкатон мекунанд. бозори Корвон тарафи пажарка 3 дарвоза риядои нав 6 қатор мана 21 20 нуқтаи савдо двойкара хушруги шадиден духтаро. ина марҳамат сезони анамихе двойкаҳои фасон омадай дар мағозаи Гулбарг диден 120 сомон шудагай брукошон кати аҷоиб хушрӯча 120 сомон. мана марҳамат кадом моделе ки мегирен 120 сомони. иша ишда хушрӯ иша ишда хушрӯ сабукак фасонак нархи дастрас кати марҳамат духтаро биёен. омадан наметонед ман рақамошона мемонам нависен муроҷиат кунен дарав доставкатон мекунам. ина нигоҳ кунен чихе хушрӯ 120 сомон ҳамаги. иша ишда фасон иша ишда фасон бозори Корвон қадошона диден дарозаки фасонакай размерҳо ҳамаш ҳаста размерҳо ҳамаш ҳастай расветко ҳастай нависен расмоша бо мепартоянд. бозори Корвон тарафи пажарка 3 дарвоза духтарако 3 дарвоза 6 риядои навай 21 20 нуқтаи савдо. омада аз наздик тамошо кунен. омада наметонен нависен. ай курташам хушрӯ ай духтарако нигоҳ кунен бовар кунен куртош иша ишда хушрӯ иша ишда хушрӯ аҷоибот нигоҳ кунен. инаи расветкошай диден куртарубашка бисёриҳо мехоҳанд. ина ҷои Гулбарг да магазини навда омадай 120 сомон ҳамагӣ бовар мекунен. пад брендай диден Луи Витон ино копия люксои турецки куртои 1000 сумаянд дар билмандо бромадай беҳад хушрӯ марҳамат касседа дар кораи размеро чӣ хелае беҳтарин диден ай 48 то 58 размер ҳастай метавонен дархост кунен доставкатон мекунанд. шушта шута мепушен ё ки хоҳен биёен аз наздик бинен. бозори Корвон тарафи пажарка 3 дарвоза риядои нав 6 рияд меган. ина нигоҳ кунен 21 20 нуқтаи савдо. кирта почаҳоро бинен духтарако киртаҳо хучон дарозанд бо поча доранд. бинен чихе хушрӯча аҷоиб фасон бори новинка бои расветкоша намеген. расветкошам беҳтарин расветкоай размеро чӣ хелае ай 48 то 58 ай поча катиянд. нигоҳ кунен чихе хушрӯ нарх боша ҳамагӣ 120 сомон. ҳам сабукакай ҳам бовар кунен гилакошам хушрӯай шушта шута мепушен ҳичи намешава. марҳамат и магазина Гулбарг нав кушодагай духтаро инҷа чизе овардай. ина чи двойка мебинен кирта мебинен болопӯш мебинен ҳамаша барои шумо 120 сомон кардагиянд. успед кунен биёен ки тамом нашава. бозори Корвон тарафи тиллобозор марҳамат тарафи пажарка духтаро бахшиш 3 дарвоза 6 қатор мана 21 20 нуқтаи савдо иҷа ва яй духтарако риядои нав 6 қатор биёен аз наздик як бурак тамошо кунен бороша боварӣ дорам ки маҳқултон мешава. бино шок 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 нигоҳ кунен нархи беҳтарин. ина нигоҳ кунен киртаи фасони хушрӯ ҳамагӣ 60 сомон. эҷада платиҳо бисёр буданд. инами қаша успед кадем духтарако нигоҳ кунен 60 сомони пага боз мебиёя бори нав. ина эҷада бо вай кристианкашам аст паплинакам аст белмандошам аст гирбишинам аст чизе мегирен 60 сомон. бозори Корвон тарафи пажарка 3 дарвоза духтаро 3 дарвоза тарафи пажарка риядои нав меган. иҷара 6 қатор 21 20 контейнер ҷои Гулбарг. нигоҳ кунен духтаро 60 сомон пага бо айда хушрӯш мебиёяд. духтаро успед кунен ман рақамошонам мемонам. киртапочашам мебиёяд 60 сомон. диден киртапочаям мебиёяд 60 сомони беҳад фасон. успед кунен биёен размеро ҳамаш ҳастай. марҳамат рақамошон ҳаст. доставка дорен доставка доштиянд диден чӣ хена аст. рақамошон аст нависем бо каҷиқчонам суҳбат шавем. расмора мепартоянд.